ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, ҳама каса созен хубен. Ирӯз 26 сентябри соли 2023 якчанд мошинро қабул кардем. Барои шумо тамошо кунед. Мошинои беҳтарин то 2 миллион мошин қабул кардем. Бародари азиз, мерседес аса 2 миллион сомонӣ. мошиное ки маъқула дар ҳамун соҳибош занзан рафта харидор кунед. бачаҳо азиз, хотири меҳнатимон лайкҳоро монен, ба канал подписатсия кунед, тугмачаи зангора зер карда монен. вақте ки мо навори ҷолиб кардем шумо хабардор мешавед. бачаҳо азиз, хонаву замини, квартира, техника, аппарата боша барои фурӯхтани реклама дар ҳамин ватсап мо рамош кунед. худ мо иншоалло реклама шакли шумо да фурӯхта метавонем ҳаракат карда. дар ҳамун комментария нависем ба шумо аз кадом маркаи мошино зиёдтар лозима, мо ҳаракат мекунем аз рӯи комментария ҳамун мошинро зиёдтар ба навор гирем, барои шумо пешниҳод кунем. хулоса моро дастгир кунед, ҳама тарафа адуши дастгир кунед. хулоса эълон аз ҳар мегӯяд, шумо тамошо кунед. фақат бачаҳо, якум мошина нигоҳ кунед. бародари азиз, Lexus RX 350 солаш 2006 дар ноҳияи Данғара 130 000 сомонӣ мега. қабулш кардем. ҳамин якада срочно сум дар кор мебоша. бензини холӣ, моторш 3.5, коробка автоматика, ҳолатиш беҳтаринай, ҳуҷҷат солона, танировкаш тамом шудагай, баллонош нав, ходовой 100%, 130 000 сомонӣ. бо муомила мекунем. адресаш ноҳияи Данғара, тоқа сум. як вариант дорад барои алиш кардан агар дар дохили шаҳри Душанбе. ягон хонаҳои фасон боша мега алиш мекунем. мисол худотон бо занг за оиди варианти алишиво оиди ҳамин нархи навои мошин бипурсем. бо мошин дар ноҳияи Данғара, солаш 2006. рақамош амондем барои муроҷиат кардан. эълони дима нигоҳ кунем. бародари азиз, чӣ хеле ки шумо қайд кардем, опелро зиёдтар навор кунем. солаш 2004 дар хуҷанди бостонӣ. салона бинед чӣ хеле хушрӯй, 49 700 сомонӣ. астраш 36 бензини холӣ, кузов хэтчбек, свет сия чорни, объем моториш 1.6, коробка передач боша, механикай, Opel Astra. ҳама тарафа хулоса мошина мода маълумот додан. сахт зури бадай, аккумулятор нав, маслоша нав кардагиян, мотор нав мегирӣ, бензина мерезен, ҳай карда мегардем. хулоса ҳамиқа маълумот додан. рақамош 31 2 37 барои муроҷиат кардан занг занед худотон. касоне ки осиёбда кор кардагиен ё ки хоҳиши коркунӣ дар осиёбу дорен, ина осиёби гандуми Хитой, солаш 2018 сол, қадар суратҳои фасон хай қабул накардем. бародари азиз, 15 000 сомон мега. ҳамин яка гуфтанд ки занг зананд. дар ноҳияи Абдураҳмон ҷомӣ дар кӯбешай бо муомила мекунем. мисол суратҳошро мепартем ҳама тарафай. дар як соат 100 килограмм гандума мезанад. хулоса 100% занг зарем, муомила кунем. мошини фурӯшии сеюм. бародари азиз, Astra G Opel, солаш 2010, ҳамин состоянӣ дар Душанбеай 74 000 сомон меган. 36 бензин, кузов хэтчбек, краскаша бинем. бародари азиз, номеро транзит, кузов хэтчбек, мотор 1.6, коробка передач боша, механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳама тарафа 100%, мотор, коробка, ходовой, 4 баллон, кондитсионер, ях, ҳама тарафа 100% кардагиян. маълумоти бештар тавассути телефон рақамҳои 38 25 4500 занг мезанем. боз оиди мошин маълумоти муфассала мегирем. занг занем. аз номи канали Далер Офисиал Авто ТВ биген занг заресем. иншоалло шумо да скидка мекунем. ҳамин состояние. хулоса маълумотое ки мо дар аввал кардем хондем, бо худтон занг занем, пурсем бачаҳо. як дона мошини дигари, Opel Vectra C, солаш 2002, ҳамин состояние. дар экрантон дестен. рақамош 500 00 09 92.
занг занед худотон бо оиди мошин маълумот бигирен. Дар душанбе 33000 сомон мега сӯзишвориш бензин, кузов седан, мотораш ДВД, коробкаш механика, тонировка, документ, балоно нав. мошина ягон ҷош задагӣ, пусидагӣ, мисол даридагӣ ҳам нестай. созай хулоса то ҷое ки мо манфи маълумот қабул кардем. ҳолаташ хубай, дар ҳолати хуби техникӣ фавран фурӯхта мешавад. савдо дар назди ами Vectra 3. ин ами састаи нигоҳ кунед бачаҳо. хай моро дастгирӣ кунед, ами меҳнати мо мекунем, шумо меҳнати моро қадр кунед. агар қадр кунед, ҳамун лайкотро монед дастгирӣ кунед. хулоса мошини фурӯшии навбатӣ, ҳамон нафароне ки зефирахар ҳастен, зефира ва хоҳиш кардем ки дар комментария мо зефира набор кунем, мо ҳам суханои шуморо дар замин назадем. бародари азиз, мондем баҳри шумо. дар хуҷанди бостонӣ 61000 сомонӣ, сӯзишвориш бензин, минивен. дар кузови минивенай ҳам хел краска, мотор 1.8, коробка автоматика. ҳолати мошин беҳади бад хуб. маслаш мисол намехра, аккумулятор навай, ходовой 100%, 4 электропакет. ин ҳамиқа мошин касе мехарад, номероша мемонем, занг занед пурсен. хонаву замину, квартирау техника аппарату дорен, бекамди равони шинен дар ҳам васаб мо ҳаракат мекунем. дар ҳамун каналҳои ютубӣ, дар инстаграм, тикток монем. шумо да фурӯхта кори шуморо осон кунем. хулоса навори моро имкон боша лайк монед, падилиса кунем, беҳтарин кор мешавад. мошини фурӯшии навбатӣ Chevrolet Lacetti 2008 сол, 40000 сомонӣ, дар душанбе, бензини газ, кузов седан, мотораш 1.6 литр, коробкаш автоматикае. инами састаяни, краска родной, балонош ҳолати корӣ, 1 соли пирра документ дора. хулоса 4 балони нав, бигамам хато намекунем. салонша дидестем бародари гиромӣ, дар кадом састаяни. хулоса ами рақамош 2 51 15 34 занг мезанем, боз оиди мошини маълумотша мегирем, баъд рафта харидорӣ кунем. аввал занг занем ки ами рақамошон кор мекуна намекуна бачаҳо. бисёре комментария қайд мекунед ки номерошон кор намекуна. нарин, фақат занг занем, баъд рафта харидорӣ кунем. Toyota Camry 2006 сол, 59500 сомонӣ нархаш. ин ами састаяни солаш 2006, сӯзишвориш бензин, кузов седан, мотор 2.4, коробкаш автоматика. мошин 10 моҳа ҳуҷҷат дора, 6 моҳа тонировка, кондитсионер ях кор мекунад, монитор, мултирул. хоб ҳама тарафа хулоса масъалаи дили ҷигари мошинам созай. худотон занг мезанем. боз агар Camry хари қизиқ бошен, дар рақами 38 80 60 занг занен, бигем ки аз номи канали Далер офисиал ё ки Авто ТВ занг задестем. ҳаракат мекунанд шумо да дастгирӣ кунанд, кори шуморо осон кунанд. хулоса скидка карда шумо да бифурӯшанд. аз номи канали мо гап зарем. фақат 2 миллиона мерседес бачаҳо, нигоҳ кунед. мерседес қабул кардем 2 миллион сомон. ай касе надора, остак навора бигзарона бачаҳои азиз. мерседес Benz S-Class, солаш 2023, ҳамин сол баровардаги мошина. дар душанбе ай нигоҳ кунед, просто шумо кайф кунед бачаҳо, дарунша бинед. иқа хушроӣ 2 миллион сомон, сӯзишвориш дизел, кузов седан, мотораш 4.5 литр, коробка автоматика, 2 калид дора, чип, балонои ақиб, таомехра максимални наваротай. чизе форота дора. хулоса либои чи, либои давлат мерава ҳама тарафа. ами навор шумо да маъқул ҳаст нест, ҳам хеле мошина қимат монем ё не ами 2 миллиона. дар ҳамун комментария ҳозир қайд кунем бачаҳои гиромӣ. мошини фурӯшии навбатиро бинем. BMW 5 196000 сомонӣ. чунки ами бовар кунед бародари азиз,
дар ҳамон комментар баъзеҳо хоҳиш мекунанд ки бародар мошинои хеле гизалаи қиматӣ рамон, чунки харидори хелеам ҳастайда бародар азиз. сӯзишвориш дизел, кузов седан, мотори шуда коробкаш автоматика, мошин просто вагонай. Пробегаш 173,000. ҳамин хеле мода қайд кардам бачаҳо. 2014 сол BMW 5. хоб бардорае ки мошинхар ҳастанд, рақамоша мондем барои муроҷиат кардан. тон занг задем бо рафта харидоре ки маъқул шавагар. BMW 5 солҳои 2014 баҳри шумо успеҳ кунем бигирен. ин ҳами састани беҳад фасони хушроб маъқул шид. мошини фурӯшии навбатӣ бародари азиз, Audi A4 солаш 1996, 25,000 сомонӣ. уқа қиматам нестай. сӯзишвориш бензини газ, кузов седан, мокри асфалт, хоб краскаш, мотор 1.6, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. фурӯхта мешавад. Audi дар ҳамун шаҳр гаштагия бачаҳои азиз. беморхонаи Истиқлол дар қарор дорад. айни ҳол дар Душанбе дар ҳамон территорияи беморхонаи Истиқлол. савдо дар назди мошин беҳуда занг назанед, нархи охиршай $10,000 арзон намешавад дига. ина бача бигӣ мошина дар Душанбе. хулоса Audi A4-харо успеҳ кунед, мошина бигирен, моро хулоса дастгирӣ кунед. 50-60% мемонем бачаҳо. кас мемонад подписатсия кунед, не бача подписатсия. ваз приёра бародари азиз. солаш 2009 дар ёвон бо нархи 36,000 сомонӣ. шуш бензини холӣ, кузов хэтчбек, мотор 1.6, коробка механика. маълумоташро мехонем бачаҳо. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. краска родной, яксола ҳуҷҷат. срочно бо савдо мешавад бо нархи 36,000 сомонӣ. муомила ҳам дора мошин. ҳамин састаяне худотон дидесем бачаҳо. бовар мекунам ҳамин навораи мо шумо дар писандаи моро дастгирӣ мекунед, чунки дар ҳамон комментара бисёр бачаҳо хоҳиш мекунанд ки мошинои арзон, мошинои қимат лабои хелашам монем тамошо мекунем. дар рӯи экранатон мошин навай бачаҳо. бидуроен лайк монем, подписатсия кунед. боқӣ дар амони худо то навораи баъд.